23 наздик шудест ва то зира намедонӣ чӣ ва аз куҷо харидорӣ кунӣ. Пас ин мушкили шуморо мо ҳал кардем. мо наборе тайёр кардем, ки дар дохилаш сето тӯҳфа дорад ва шумо метавонед барои падар, бародар, шавҳар ё ин ки ягон шахси наздик тӯҳфа намоед. Суал аз фирмаи Гедо сифрушонарди механизми шонкувар 31 сорт обда кор мекунад. ва аз ҳама свети ки топдай ва 78% мардо иран нағз мебинанд ин свети сабзшай. Духи Алфурсан премиум качество, яъне 1 сорт истеҳсоли Дубай ва чихеле ки мебинед голограмма ҳама чизош ҳаст ва яке аз топ духҳое ҳаст ки мардо бештар истифода мекунанд. ва охирон тӯҳфаи ин тасбеҳ аст ки бо сангҳои сабзи кӯбшакл ва бориши моҳтоб ки ранги тиллоӣ аст сохта шуда намуди хеле хуб дорад. ҳамаи ин тӯҳфаҳо дар упаковкаи хуб гирифта мешаванд ва нархашон 199 сомон. Доставка дорем ба ҳама ҷо. Барои заказ кардан дар WhatsApp мо муроҷиат намоед. Рақамҳо дар болои экран.